Ассалому алейкум ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон, ба кулли тоҷикони рӯи дунё салому дуруди моро бипазиред. Ин аз замани Илҳомҷони Шодӣ ҳастам. Дар сайти Убайдуллои Саадло сухан гуфта истодам. Убайдуллои Саадло ки сайти худашон, сайти аслии худашон навоб шуд. Касоне ки яъне ки хоҳишманди суруду таронаҳои клипҳои Убайдуллои Саадло ҳастанд. Марҳамат, дар сайти Убайдуллои Саадло подписат кунед. Клипҳои нави Убайдуллои Саадло ки 5 та клипи нав ҳар бегаҳ ятаи пардохта мешавад ва шумо тамошо кунед, ҳаловат баред ки аз тамоми гӯшаву канори зиндагӣ дар дорони ин клип яъне ки сабт карда шуда. Шумо метавонед ки яъне ки пасию баландии зиндагиро аз ҳамин клип яъне ки эҳсосот кунед. Бо дастгирии Раҳим Продакшн ки аз сайти Раҳим Продакшн ҳам шумо метавонед ки тамошо кунед. Ҳатман ногуфта намуд ки дар сайти Убайдуллои Саадло подписат кунед ва ҳеҷ гоҳ пушаймон намешавед. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо. اگر کسی که عبونه شده میخواد مرحمت از سامونه